Ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат корхонаи истеҳсоли халтаҳои полипропилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ғайюрпакро, ки аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Акбар Ғуломов бунёд шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни боздид ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки корхонаи мазкур дар асоси технологияи муосири соҳавии ширкатҳои пешқадами ҷаҳонӣ фаъолият менамояд. Таҷҳизоти корхона аз ширкати пешгоми Олмону Австрия Старлингер анд Ко GmbH харидорӣ гардида, дар Осиёи Марказӣ феълан ягона ба ҳисоб меравад. Коргоҳи Ғайюрпак имконият дорад, ки дар як сол 50 миллион дона халтаи полипропиленӣ истеҳсол карда, бо сифати баланд пешниҳоди харидорон намояд. Халтаҳои истеҳсолнамудаи ширкат яккарата буда, истифодаи онҳо ҳам барои муҳит безарар ва ҳам барои истифодабарӣ қулай аст. Халтаҳое, ки полипропилени истеҳсол мекунанд, бартарияти калон доранд. Худаш дар худаш пайваст мекунад бо ҳарорати баланд, бо ҳарорати махсус баланд аз 600 то 700 градус бе ширеш истифода мешавад ва полипропиленро об карда, боз ришта бароварда, боз ҳамин халта истифода мешавад. Ин худашро бо худаш мечаспонад. Бартарияти калони истеҳсоли лимчаҳои полипропиленӣ мебошад. Иттилоъ дода шуд, ки пас аз курсҳои бозомӯзӣ дар корхонаи Ғайюрпак 140 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. Бояд қайд кард, ки гурӯҳи корхонаҳои Ғайюр дар се корхона солона 2,5 миллион тонна семент истеҳсол менамояд. Вобаста ба ин ба халтаҳои полипропиленӣ талаботи зиёд дорад. Аз ин рӯ 80 фоизи халтаҳои истеҳсолгардидаи корхона барои қонеъсозии талаботи худи ширкат истифода мегардад ва 20 фоизи дигар ба коргоҳу корхонаҳои ватанӣ ва содирот ба дигар кишварҳо пешниҳод хоҳад шуд. Мо, ҷавонони даврони истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон, дастгириҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пайравӣ намуда, ҳамаҷониба кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки саноаткунонии кишварро бо таври амалӣ равнақу ривоҷ диҳем. Ногуфта намонад, ки корхонаи мо таҷҳизотҳои муосири замонро аз Ҷумҳурии Австрия, ки ширкати Старлингер, бо стандартҳои ҷаҳонӣ амалӣ намуда, ки истеҳсоли маҳсулоти воридивасткунандаи халтаҳои полипропилениро дар як сол зиёда аз 50 миллион дона расонад. Дар корхона зиёда аз 140 нафар дар се баст мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ, се вақт хӯроки гарм, ҷойи хоб ва маоши хуб таъмин шудаанд. Мо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат мерасонем, ки чунин корҳо ва корхонаҳо бунёд кардан ва мо кору фаъолият мебарем. Занон, бонувон, мо бош дар хона хонашин будем. Чунин корхонаҳо кушодан, мо омадем, корро омӯхтем ва кор ва фаъолият мекунем. То имрӯз ин номгӯи маҳсулот аз хориҷ ворид карда мешуд ва халтаҳои полипропилении корхонаи нави Ғайюрпак ҳамчун маҳсулоти ивазкунандаи воридот дар бозорҳои мамлакат рақобат намуда, вобастагии соҳаро аз маҳсулоти воридотӣ ба тарзи назаррас коҳиш хоҳад дод. Насби технологияи насли нав имконият медиҳад, ки корхона бепартов фаъолият намуда, боқимондаи ашёи коркардшуда ба дигар корхонаҳои саноатӣ барои истеҳсоли номгӯи нави маҳсулоти саноатӣ равона карда мешавад. Ғайр аз халтаҳо барои семент, ҳамчунин Ғайюрпак тибқи фармоиш имкони тавлиди халтаҳои полипропилении орд, дигар номгӯи маҳсулоти ғизоӣ ва маҳсулоти кимиёвиро дорад. Тамоми марҳилаҳои истеҳсолии халтаҳои полипропиленӣ Шурӯъ аз коркарди ашёи хом то истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ ва рангу ороиши он дар худи корхонаи навтаъсис роҳандозӣ гардидааст. Ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Ғайюрпарк» дар ҳудуди аввалин парки технологияҳои инноватсионии шаҳри Душанбе бунёд гардида, дар он истеҳсоли маҳсулот аз рӯи стандартҳои байналмилалӣ роҳандозӣ гардидааст. Ҳамчунин корхонаи нав дорои лабораторияи санҷиши сифат мебошад, ки танҳо пас аз баҳогузории мутахассисон маҳсулоти он барои истифода пешниҳод мегардад. Озмоишгоҳи мазкур бо дастгоҳу таҷҳизоти ҳозиразамон, ки имконияти васеи санҷиши ҳамаҷонибаи сифати маҳсулоти ниҳоиро дорад, муҷаҳҳаз гардонда шудааст. Коргоҳ бо дастгоҳҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Бо воситаи мутахассисони пешбар мо бо тарзу усулҳои озмоишӣ ва кимиёвӣ аз наздик шиносоӣ пайдо намудем. Шахсан аз номи худам ва аҳли кормандон ба Пешвои муаззами миллат пеш аз ҳама миннатдории худро баён намуда, фахр аз он менамоем, ки чунин роҳбари дурандешу оқил дорем. Мо ҳамаҷониба барои пешравии кишвари азизамон ва он ҳадафҳое, ки Пешвои миллат нақша гузоштаанд, ҳамдилу дастгир мебошем. Ифтитоҳи корхонаи мазкур идомаи тадбирҳо дар роҳи расидан ба ҳадафи чоруми стратегӣ, саноатикунонии босуръати мамлакат буда, бунёди корхонаҳои нав имконият медиҳад, ки вобастагии кишвар аз маҳсулоти воридотӣ коҳиш дода шавад. Дар ин баробар Тоҷикистон ба кишвари содиркунандаи молу маҳсулоти ниҳоии саноатӣ табдил ёфта, ҳамзамон иқтисодиёти мамлакат рушд хоҳад кард. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба фаъолияти истеҳсолии корхона ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода, ба онҳо ҷиҳати назорати сифат ва тавлиди маҳсулоти рақобатпазир дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳамчунин дар ҳудуди аввалин парки технологияҳои инноватсионии гурӯҳи корхонаҳои «Ғайюр» ба фаъолияти марҳилаи аввали корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда, ки аз тарафи соҳибкори ватанӣ Акбар Ғуломов бунёд шудааст, оғоз бахшида, бо раванди истеҳсолот шинос шуданд. Дар корхона 40 нафар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардида, дар он истеҳсоли беш аз 100 номгӯи маҳсулот ба роҳ монда шудааст. Иқтидори истеҳсолии корхонаи нави саноатӣ дар марҳилаи аввал 100 000 фурӯзонак дар як моҳ ва 1 200 000 дона дар як сол буда, барои таъмини талаботи бозори дохилӣ равона карда шудааст. Корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар мамлакат ягона буда, дар доираи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таъмини саноатикунонии босуръати кишвар, дар доираи ҳамкории гурӯҳи корхонаҳои «Ғайюр» бо ҷалби сармояи ширкати кореягии «Гая Энерҷи Ко Лтд» сохта шудааст. Корхонае, ки ҳозир алҳол мо дар он қарор дорем, ин корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ мебошад, ки дар муштаракӣ бо корхонаҳои Корея таъсис ёфтааст. Алҳол зиёда аз 100 намуд номгӯи маҳсулотҳо дар ин корхона истеҳсол мегардад ва дар оянда нақша аст, ки номгӯи он маҳсулотҳоро то 1000 намуд расонем. Дар марҳилаҳои дуюм ва сеюм ҷалби зиёдтари маблағҳои аз сармоягузорони Корея, инчунин вориди таҷҳизот ва технологияҳои истеҳсолӣ барои истеҳсоли қисматҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диодӣ иборат мебошад. Таҷҳизот ва технология, ки мо аз Ҷумҳурии Корея ворид кардагем, онҳо имкон медиҳанд, ки сарфаҷӯии энергия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хеле кам карда шавад ва дар баробари сарфаҷӯии энергия инчунин маблағҳои барои хариди фурӯзонакҳо низ кам гардад, чунки маҳсулоте, ки мо истеҳсол менамоем, онҳо ба муддати дароз хизмат менамоянд ва дар баробари хизмат кардан инчунин онҳо дар ҳолати аз кор баромадан ё ки метавонанд дар оянда дар худи корхона аз нав таъмир карда шаванд ва қисматҳои алоҳидаи онҳо иваз карда шавад, ки имкон медиҳад, ки маблағҳои зиёд сарфа гардад. Корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дорои амбори маҳсулоти хом, хати истеҳсолӣ, амбори қуттиҳои тайёр ва озмоишгоҳ буда, дар масоҳати 400 метри мураббаъ бунёд гардидааст. Дар корхона феълан истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ барои роҳҳои мошингарду пиёдагард, кӯчаву хиёбонҳо, ороиши биною иншоот ва равшаннамоии дохили хонаҳо ба роҳ монда шудааст. Истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ, ки дар корхона бо истифода аз технологияи муосири РФ семи роҳандозӣ мегардад, имкони фаъол будани онҳоро то зиёда аз 100 000 соат бештар мекунад. Корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ бо яке аз ширкатҳои машҳури дунё, ширкати РФСМИ, шартномаи ҳамкориро ба имзо расондааст ва тибқи шартномаи мазкур мо аз таҷҳизот ва технологияҳои корхонаи мазкур истифода мебарем. Корхонаи РФСМИ Ҷумҳурии Корея яке аз беҳтарин истеҳсолкунандаҳо ва ҷорикунандаи технологияҳои инноватсионӣ дар соҳаи фурӯзонакҳо мебошад ва ин технология имкон додааст, ки вақти кории худи фурӯзонакҳо аз 30 000 соат ба 100 000 соат дароз карда шаванд. Ҷалби сармояи Ҷумҳурии Корея дар назар дорад, ки дар баробари технология инчунин омӯзиш, таҷриба ва дониши Ҷумҳурии Корея дар корхона истифода мегардад. Алҳол тамоми мутахассисоне, ки дар корхона фаъолият менамоянд, аз ҷониби мутахассисон, инженерҳои кореягӣ омӯзиш ва таълим гирифтанд ва онҳо метавонанд мустақилона фаъолияти худро бе мутахассисони кореягӣ анҷом диҳанд. Дар ҳамин корхона фаъолият менамоям ва мо фурӯзонакҳо бандубаст менамоем. Дар муддати 3 моҳ аввал ҳамчун коромӯз фаъолият намудем. Имрӯз ҳамчун 16 декабр ҳамчун корманди расмӣ қабул шудаем. Миннатдории худро ба раиси шаҳр, ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонем, ки чунин корхонаҳоро таъсис медиҳанд ва ҷавонон бо кор таъмин мегарданд. Аснои шиносоии президенти мамлакат бо раванди истеҳсолот ва васлу насби таҷҳизоти равшанидиҳанда дар ин корхона иттилоъ дода шуд, ки фурӯзонакҳо пурра тариқи дастгоҳҳои рақамӣ ва барномаҳо аз як марказ идора карда шуда, ҳангоми кам гардидани ҳаракати воситаҳои нақлиёту пиёдагардон шиддати қувваи барқ дар онҳо паст ё қисман хомӯш карда мешавад, ки ба сарфаи нерӯи барқ ва муҳлати истифодаи фурӯзонакҳо мусоидат менамояд. Ҳамчунин кори фурӯзонакҳо бесадо буда, барои кор дар шароити борону тӯфонҳои шадид пешбинӣ шуда, дар самти амалигардии лоиҳаи шаҳри ҳушманд низ кӯмак менамояд. Маҳсулоти истеҳсолкардаи корхонаи нави саноатӣ дар шаҳри Душанбе ивазкунандаи воридот буда, аз ҷиҳати кафолатнокӣ аз 1 то 3 сол пешбинӣ шудааст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо роҳбарияти гурӯҳи корхонаҳои ғайюр ҷиҳати истифодаи пурра аз иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ барои шаҳрвандони мамлакат дастуру маслиҳатҳои судманд доданд. Барои ҳамаи намудҳои фурӯзонакҳои мо кафолат дода мешавад аз 1 то 3 сол, баъзеашон то ҳатто то 5 сол. Лекин агар дар давоми муҳлати кафолат ягонташ вайрон шавад, аз кор барояд, мо метавонем онҳоро таъмир кунем ё аз навашо тием, дигарашро таъмир кард, дар худ нигоҳ дорем. Ғайр аз ин, агар ягон фурӯзонаки мо баъд аз давраи кафолатам аз кор монад, мо метавонем онҳоро таъмир кунем. Яъне харидорон метавонанд напартоянд чизҳои харидаашонро, балки таъмир кунанд, ки ин сарфаи маблағи онҳо мешавад. Мо таҷҳизотҳои истеҳсоли чипи диодӣ аз Ҷумҳурии Корея меорем, ки ин марҳилаи дуюми инкишофи корхона аст, ва чипҳоро аллакай дар худи Тоҷикистон чоп мекунем. Ба фикри ман, то дараҷае ки мо медонем, ҳоло ин технология дар давлатҳои ҳамсоя дида намешавад. Дар марҳилаи аввали фаъолияти корхонаи саноатӣ воридоти таҷҳизот ва технология ҷиҳати васлу насб ва санҷиши сифати маҳсулот, инчунин воридоти қисмҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диодӣ аз Ҷумҳурии Корея ва васлу насби онҳо амалӣ карда шудааст. 이곳 타지키스탄에 Мақсади истеҳсол намудани фурӯзонакҳои диодӣ бо сифати аълои кореягӣ ин таъмин намудани бозори дохилии кишвар аст ва баъд аз он содир кардан ба кишварҳои ҳамсоя дар назар дошта шудааст. Ҳамаи маҳсулотҳо баъд аз истеҳсол шудан дар ин ҷо аз озмоиш мегузаранд. Дар ин ҷо муҳлати истифодабарии фурӯзонакҳо санҷида мешавад. Дар раванди истеҳсол Агар ягон хатогӣ роҳ дода шуда бошад, мо дар ин ҷо ба воситаи таҷҳизотҳо онро аз озмоиш гузаронда, ҷиҳати нуқсонҳои онро аниқ карда мебинем. Ин таҷҳизоте, ки шумо мебинед, намуди фурӯзонакҳои рост, рости диодие, ки дар идораи корхонаҳои гуногун истифода мешаванд, озмоиш карда мешавад. Дар ин таҷҳизот бошад, фурӯзонакҳои андозаашон 26, 27 ро санҷида мебинем. Дар ин таҷҳизот бошад, намуди фурӯзонакҳои диодии даунлайт ва фурӯзонакҳое, ки барои хиёбонҳо истифода мешаванд, аз озмоиш мегузаронанд. Фурӯзонакҳои ғайридиодӣ таъсирашон пасту қувваи барқро зиёд истеъмол мекунанд, лекин фурӯзонакҳои диодие, ки мо истеҳсол мекунем, самаранокиашон баланд буда, қувваи барқро кам истеъмол мекунанд. Дар озмоишгоҳ ҳамаи фурӯзонакҳо ба тариқи хомӯш ва фурӯзон кардан ба миқдори 30 000 бор санҷида мешаванд. Маҳсулотҳо агар ягон нуқсон дошта бошанд, дар ин ҷо ба зудӣ аён мегарданд ва он аз сари нав иваз карда мешавад. Дар корхонаи Ғайюрҳо ба ҳайси насбгари фурӯзонак кор карда истодаем. Дар ин корхонаи навбунёд мо ҷавонон имконият пайдо кардем, ки соҳиби ҷойи кор шавем ва миннатдории хешро ба раиси шаҳр ва пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ва умедвор ҳастем, ки дар оянда сатҳи чунин корхонаҳо зиёд гардад ва занону духтарони хонанишин ба ҷойи кор таъмин гарданд, то ин ки сатҳи зиндагии худро пеш баранд. Фаъолияти корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар шаҳри Душанбе дар се марҳила амалӣ мегардад. Дар ҳамин ҷо ба пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон лоиҳаи бунёди чор корхонаи нави саноатӣ ва марҳилаи дуюму сеюми корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда муаррифӣ карда шуд. Барои амалӣ намудани чор лоиҳаи дигар дар ҳудуди парки технологияҳои инноватсионӣ гурӯҳи корхонаҳо бо ширкатҳои кореягӣ созишномаҳои ҳамкорӣ баста шудааст. Ман мехостам чанд лоиҳаҳои, ки бо ширкатҳои кореягӣ ба имзо расонидааст, ба шумо муаррифӣ намоям. Воқеан, корхонае, ки мо дар он қарор дорем, ин марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ мебошад. Дар инчунин бо ширкати кореягӣ, яъне ширкати Гая Энерҷи, шарики ширкати мо, созишномаи ҳамкорӣ, созишнома баста шудааст ва тибқи он марҳилаи дуюм ва сеюми ҳамин корхона амалӣ карда мешавад. Дар марҳилаи дуюм воридоти таҷҳизот ва технология барои истеҳсоли қисматҳои алоҳидаи фурӯзонакҳои диодӣ ба назар гирифта шудааст. Аз он ҷумла, аз ҳамада муҳим, истеҳсоли диодҳои барои худи фурӯзонакҳо ба нақша гирифта шудааст. Арзиши умумии лоиҳаи мазкур 8 миллион доллари амрикоиро ташкил менамояд. Ва дуюм корхонае, ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионӣ ба нақша гирифта шудааст, ин корхонаи муштараки истеҳсоли таҷҳизотҳои камхарҷи барқӣ мебошад. Арзиши умумии лоиҳаи мазкур 3 миллион доллари иморат ташкил намуда, зиёда аз 35 нафар ба ҷойҳои кории доимӣ таъмин карда мешаванд. Воқеан, солҳои охир яке аз масъалаҳои муҳими мубрами имрӯз ин масъалаи истифодаи қувваи барқ мегардад ва мо, гурӯҳи корхонаҳои Ғайюр, кӯшиш менамоем, ки дар татбиқ намудани ҳамун сиёсат пешгирифтаи ҳукумат дар самти сарфаҷӯии энергия саҳми худро гузорем ва ба ин мақсад мо ин корхонаро таъсис доданӣ ҳастем, ки таҷҳизотҳои барқии насли нав истеҳсол гарданд ва он сарфаи қувваи барқро кам намояд. Дигар лоиҳае, ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионӣ ба нақша гирифта шудааст, ин корхонаи истеҳсоли рангҳои насли нав мебошад. Ва ҳудуди ҷумҳурӣ ва берун аз он гурӯҳи корхонаҳои Ғайюр бо маҳсулотҳои сохтмонии худ шӯҳрат пайдо намудааст ва мақсади асосии амалӣ намудани лоиҳаи мазкур ин аз истеҳсоли рангҳои насли нав бо технология ва таҷҳизотҳои инноватсионии худи ширкатҳои Корея ва аз истифода аз манбаъҳои худии Тоҷикистон, захираҳои бои Тоҷикистон, яъне сангҳо мебошад. Маблағи умумии лоиҳаи мазкур 3,5 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад ва зиёда аз 40 нафар мутахассис ба ҷойҳои корӣ. таъмин карда мешаванд. Дигар лоиҳае, ки дар ҳудуди парки технологияи инноватсионии корхонаҳои «Ғаюр» ба нақша гирифта шудааст, ин корхонаи истеҳсоли уребчаҳо ва рахти хоб мебошад. Маблағи умумии сармоя барои лоиҳаи мазкур 7,5 миллион доллари амрикоиро ташкил дода, зиёда аз 50 нафар ба ҷойҳои корӣ таъмин карда мешаванд. Ва охирон лоиҳае, ки дар ҳудуди парки мазкур амалӣ карда мешавад, ин парки ин корхонаи муштараки истеҳсоли маҳсулоти сантехникӣ мебошад. Маблағи арзиши лоиҳа 2,5 миллион доллари амрикоиро ташкил дода, зиёда аз 25 нафар ба ҷойи корӣ таъмин карда мешаванд. Иттилоъ дода шуд, ки дар марҳилаи дуюм ва сеюми корхона воридоти таҷҳизоти истеҳсолӣ ва технология аз Ҷумҳурии Корея дар назар дошта шуда, истеҳсоли пурраи диодҳо ва дигар қисмҳои фурӯзонакҳо дар дохили кишвар ба роҳ монда мешавад. Иқтидори истеҳсолии корхона дар марҳилаи дуюм 12 миллион ва дар марҳилаи сеюм 20 миллион дона фурӯзонаки диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда буда, 150 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад. Гурӯҳи корхонаҳои «Ғаюр» ҳамчунин дар доираи татбиқи ҳадафҳои мушаххас дар роҳи расидан ба саноатикунонӣ бо суръати кишвар дар ҳудуди аввалин парки технологияҳои инноватсионӣ бунёди чор корхонаи нави муштарак, аз ҷумла рангҳои насли нав, маҳсулоти насоҷӣ, маҳсулоти сантехникӣ ва асбобҳои барқиро ба нақша гирифтааст. Ёдовар мешавем, ки корхонаи истеҳсоли фурӯзонакҳои диодӣ ва дигар таҷҳизоти равшанидиҳанда дар шаҳри Душанбе аввалин корхонаи муштараки Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Корея мебошад. Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамкориҳоро бо Ҷумҳурии Корея дар солҳои соҳибистиқлолӣ таҳким бахшида, муносиботи дуҷонибаю бисёрҷонибаро дар бештари соҳаҳо мавриди таваҷҷӯҳ бо ин кишвар ба роҳ мондааст. Тавре иттилоъ дода шуд, бо фаъол гардидани корхонаҳои нави саноатӣ дар доираи ҳамкориҳои муштарак бо Ҷумҳурии Корея боз 250 ҷойи нави корӣ таъсис меёбад ва дар роҳи истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва содироти он ба хориҷ заминаҳои устувор фароҳам мегардад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми роҳбари гурӯҳи корхонаҳои «Ғаюр» Акбар Ғуломовро ҷиҳати саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2016-2020 намуна арзёбӣ намуда, ба масъулон ҷиҳати боз ҳам афзоиш додани иқтидори истеҳсолӣ ва роҳандозии содироти маҳсулоти ватанӣ ба кишварҳои минтақа ва ҷаҳон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд.